100 нафар донишҷону хонандагон ва варзишкарони шаҳри Хуҷанд ба гирифтани стипендияи раиси шаҳри Хуҷанд мушарраф шуданд. Ба ин муносибат дар толари Кӯхи Суғдиён маросими супурдани стипендияҳо баргузор шуд. Фирдавс Шарифзода барандагони стипендияҳои раиси шаҳрро табрику таҳният гуфта, аз ҷумла афзуд ки Тоҷикистони соҳибистиқлол марҳила ба марҳила ба сӯи пешрафтҳои навин қадамҳои босубот мегузорад ва дар давраи ҷаҳонишавӣ босуръат масъалаҳои марбут ба рӯзгории ҷавонон ҳамчун нерӯи ояндасози давлату миллат ва ҷомеа дар меҳвари сиёсати давлату ҳукумати кишвар қарор дорад. Воқеан ҳам ҷавонони даврони соҳибистиқлолии ватанамон нерӯи пешбаранда, ворисони асилу арзандаи миллату давлат ва созандагони имрӯзу фардои Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошанд. Ба ҳамин хотир ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, вилояту шаҳр ғамхориро нисбат ба наврасону ҷавонон минбаъд низ идома бахшида ба ин нерӯи тавонои кишвар ки марзу буми Тоҷикистонро ҳимоя мекунад, кишварро ободу зебо мегардонад ва номи ватани аҷдодиро боз ҳам баланд мебардорад, ҳамеша такя менамояд ва барои дастгирии иқдомоти бунёдкоронаи ҷавонони кишварамон тамоми чораҳои заруриро амалӣ мегардонад. раиси шаҳр гуфт, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд таҳти роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷодаи дастгирии насли ҷавонон ҷиҳати ба роҳ мондани ташаббусҳои навин ва татбиқи муваффақонаи сиёсати ҷавонон тадбирҳои зарурӣ меандешад. иттилоъ дода шуд ки бо мақсади ҳавасмандкунӣ ва дастгирии моддиву маънавии хонандагон ва донишҷони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсей ва гимназияҳо, омӯзишгоҳҳои касби техникӣ, коллеҷҳо ва донишгоҳҳои олӣ ки дар давоми соли хониши 2021-2022 дар таҳсил ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида дар чорабиниҳои оммавию фарҳангии шаҳр фаъолона ширкат варзиданд, сарфароз намудани онҳо бо стипендияи раиси шаҳр ба ҳукми анъана даромадааст. من از اون خیلی سرفراز هستم که گیرنده استیپندی رئیس شهر خوجند گشتم و با همه فعالیت و کوشش و غیرت خود در آینده حرکت می نماییم که نامبرداری وطنی خود کردیم و بهر پیشرفت کشور عزیزمان سهم خود را گذاریم. ما جوانان آینده ملتیم. در این آزمون من اشتراک کرده جا گرفتم و در آینده می خواهم به استیپندی رئیس شهر ولایت اشتراک کرده مؤسسه تحصیلاتی خود را بلند بردارم. در آینده می خواهم دکتری درجه عالی شده به خلق خود خدمت شایسته کنم. фирдавс Шарифзода таъкид намуд ки ба дастовардҳои назаррас ноил гардидани хонандагону донишҷони шаҳр бори дигар эътимоду боварии моро ба нерӯи ақлонии ҷавонони шаҳр бовар мекунанд. ширкати донишҷӯён дар озмунаҳои фаннию корҳои илмӣ дар миқёси ҷумҳурӣ ва берун аз он, иштироки хонандагони ҷавон дар конференсу ҳамоишҳои илмӣ ва олимпиадаҳои ватаниву хориҷӣ, афзудани дифои рисолаҳои илмӣ аз ҳисоби олимон ва муҳаққиқони ҷавон аз дастовардҳои ҷавонони ояндасоз шаҳодат медиҳад. сипас ба 100 нафар донишҷӯёну хонандагон ва варзишгарони пешқадам стипендияҳои раиси шаҳри Хуҷанд дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуд. гузориши Шамсидин Наврӯзов ва Баҳром Ваҳҳобов барои Бардом Иттилоъоти имрӯз.